шуд? Чаро ин қадар дер кардӣ? бахшиши зиёд дар ҳақиқат камтар дер кардам. Худат медонӣ ки дар раҳо мошин бисёр аст. Ба ин хотир камтар дер кардам. Ба чӣ хулоса омадӣ? Манро интихоб кардӣ ё ҳамон зани қишлоқиятро? гӯш кун Фаррух, ба чӣ намерасад? дар маркази шаҳр хона дорам, мошинам дар ихтиёрат, кортҳои пулиам дар дастат. ба ту чӣ намерасад? агар хоҳӣ ба хориҷа меравем. ту низ медонӣ ки дар хориҷа 2 то хонаи дигар дорам. ман ҳайрони ту мешавам. ба ту чӣ намерасад охир? чаро хомӯш ҳастӣ? ман бо ту гап зада истодам. чаро хомӯш ҳастӣ? гӯш кун, агар ба гуфтаҳои ман розӣ нашудӣ, ба падарам мегӯям туро аз кор хориҷ мекунад. инчунин овораву бечора шуда мегардӣ. ҳатто барои як пора нон зор овора мешавӣ ҳамроҳи он зани қишлоқият. маро фаҳмидӣ? маро гӯш кун ва фаромӯш низ накун. ана ҳамон қишлоқиеро ки ту мегӯӣ, эҳтироми манро, эҳтироми падару модари манро ҳамеша ба ҷо меорад. ва чӣ рӯзҳои сахтеро ман қадам мондам, маро тарк накардааст. ман рӯзе мешавад пули моли дуньёро меёбам. оилаи ман номуси ман мешавад. ман номусамро бо пулу мол иваз намекунам. бародарони азиз, авиакассае ки рақамҳояшро гузоштагиам дар ҳақиқат боваринок аст, бе ягон мошенникӣ аст. аз номи канали ман гап занед, ба тамоми гӯшаи дунё билетҳоро бо нархи арзон дастрас намоед. рафтем.